ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам хуб ҳастед. оғоз мешавад як навор анамхе новинкаҳо люксови паплинову люксови анамхе шолкура ман мехоҳам аз шумо нишон диҳам. то ин ки аз новинкаҳо бохабар бошед, марҳамат анами бори нав омадагиай материалаш креп бамбукай мулоими хушрӯ салқинак ина сангои хамилёни майда задагиай қолаби навкати 330 сомон як либос шай. нархи дуна оптумда бо арзон мешава. ина доставка дорем, нависед бо ман мефаҳмонам. ана ин шолко шолкора бисёр пурсида буданд духтарако, шолк тамом шуда буд, ҳозир бо омадай. ина бинед, ҳозир бо новинка омадай. надиде иям ҳамихе 330 сомон як либосаш. новинкаҳои шолк гулшахшру тамошо кунед. аз дур нишон метиҳем. анака бо дигароша нишон метиҳем. ана ина нишон тиҳед як новинкае ки беҳтарина индиски шолк, қолаби индиски аҷоибак. иш 350 сомонай. ина лавдоманӣ бисёр хоҳиш мекунанд лавдоманирам нишон тиҳед. инами беҳтарин лавдоманира пешниҳоди шумо гардондем. анаи хушрӯи рӯзаи рӯз материалҳои фасон омадестай. нархҳои дастрас кати 330 сомон. мисол ҳамино бо ҳастанд гуфтам 600-700 сомош. аҳози боша ино анамхе 330 сомаш омадай. анаи шолка бини. анаи шолк. шолки хеле камака креп бамбук баринам ҳастай. материалаш якҷояе. и 330 сомон. ҳозир бо инаи яркиша нишон тиҳед. анаи новинкара бинед. доставка ҳама ҷода ҳастай. мо фақат интернет кати кор мекунем. нависед. ина диде новинка ямамхе шолк 330 сомон сабукак. инаш анаи қолабшам фасон. озишам нишон метиҳам. ба ҳазур тамошо кунед. ина шолки анами нусха. ҳозир шолк мода чӣ тавре медонед? ишам 330 сомон. анаи шолкша бинед ярки бо сангаш чӣ қадар зебидагиаша. ин новинка. худаш медонед сери чаяй. багати метовачи хеле меган бисёртар духтаро ки ягон чизе кам ёфт, ягон чизе ки необычный боша ҳам хеле нишон тиҳад. ина марҳамат анами 330 сомон. ана инаш бо фасон шолк иям ҳами хел 330 сомон як либосаш. тамошобинони азиз, анамин нусхаи санга диде, ин нусхашам, ана ва яктай дигайна ин нусхаям. ҳар даш ино нархошон ягай нусхаошон, нусхаи сангошон. зард аҷоиб буд. ана баъд аз ин арзон таракая? ин арзон. ин чанда? як либосаш 290 мешавад. ана ин 290 сомонашай. ин шолк, а ин шолк фарқ мекунад. дига хешолкай, ин мулоим, сабукай. мягкий, ин камтар вазнини, дрыштаракай, лекин шолкай. хел тамошобино инаира бинед. и бо тамоман хушрӯви хушрӯ 330 сомон нархаш. ина як маротиба биёед ами бозора бигарде бинеда шолк шансмай ҳамин намудо дар мо бошад. анамхе 330, 350, 340 анамхелай нархош. анаи шолкои тоза новинка. ёш чанда? 330 сомон буда инаи намудош. нусхаи и бо дига хел. ҳамаша ҳар хела дизайн карда санг задагиай. на мутобиқат кардагиам ки ҳами санг дар материал бизеба мувофиқ биёя. ира бинед чӣ хушрӯ омадай. иям 330 сомон як либосаш. ана баъд шолки дигар
بسیاری خواهش میکنن که سفید باشه، زمینش نه سفید. ببین چه سفیدی خوش رو اومده. نیجنی. بهترین.